душанбе, шаҳри тамоми умеду орзуҳои мо. ин маҳаллаест, ки мо дар он зиндагӣ мекунем. ин ман. номи ман Ширин ва имсол ман ба донишгоҳ дохил шуданиям. ин саргузашт аз ҳаёти оилаи ман қисса хоҳад кард, ки муносибати ҳамаи моро бо бисёр чизҳо, аз ҷумла ба пул, тағйир дод. ҳамааш аз он сар шуд, ки ману падарам барои харид ба дукон рафтем. рӯзи хуб ёфтобӣ буд. ҳеҷ хабаре аз ягон мусибат набуд. ака, ман чандин бор шуд барои пул назди шумо мебиёям. охири моҳ шуд, шумо мегӯед боз дертар хабар гир. бародари азиз, як ба савдоям нигоҳ кунед. ман ана қариб тамоми моламро ба мардум ба қарз медиҳам. охир вазъияти маро ҳам фаҳмед. ана хайр охи шумо вазъияти маро дидед. охи қарз мегирам, хоҳиш мекунам. ака, як ҳафта муҳлат. як дар бораи бори мо фаромӯш кун. ассалому алайкум. маблағи андозро пардохт накардед. кори нағз нашуд. хуш, муҳтарам андоз супоранда. номунасабатон чӣ буд? дада, биёд фақат ошпазем. ту чӣ мегӯй духтарам? ҳозир меравем, бачаги хоҳӣ мегирем. дугонаҳои ҳамсинфонро даъват кун. 17 солагӣ дар ҳафтаи як бор аст. падарам бисёр одами саховатманд ва баъзан исрофкор аст. ӯ баъди бекории тӯлонӣ ҳанӯз одати беҳуда пулсарфкуниашро напартофтааст. сарфаҷӯӣ ва эҳтиёткорӣ хислати ӯ нест. як хешамо тӯй дорад. ягон тӯҳфа интихоб карда кун. ана падарам дар як лаҳза тамоми пулашро метавонад сарф кунад ё ба қарз диҳад. ассалому алайкум. шаҳбашаби табрик. мутаассифона ӯ ба гапу ақидаи атрофиён сахт аҳамият медиҳад. биё ягон мошинро ман кунем. ана такси холӣ рафт. азизам, куҷо сарасимем? ё каме дар ҳавои тоза сайр мекунем. майлаш, лекин пойафзол пойҳоямро мезанад. давиде гирья кардем. Дигам бош будан. Таки чо мегӯяд? Инам гирья дорад мегӯям. Ман гуфтам хай бобои ту мана бор гирья накардам. Мегӯям бобои таранги мирғи ман тух медод.
Assalomu alaykum Karimjon. Salom. Kun doktoram bey. Ma bu çiler kura. Da fikrami do'stim o'zlari o'tib garib shudasiz. sabr kuned qarzuyatонро кай бармегардонед инсоф доред аз барои шумо бар инҳо маро имрӯз санаду ҷарима заданд як бор қарз бигиред ду бор қарз бигиред се бор ман мефаҳмам лекин ин хеле бад ҳам не шумо доим ҳамин кора мекунед пула дар вақтш бар намегардонед Karimjon. Man pullarni bediyam. Ro'zg'oy nazdik hatman miyoram. ин гапҳоятонро ба экспедитора нозири андоз гӯед ҳозир ман шумо бар ин беинсофҳоро дар инҷа серранг карда қайд кунам Kush kun. Kimi insof? шумо Hey. Karim tu ba in gapa javon megӯӣ. Бо ин ҳама некоҳие ки дар ҳаққи ту кардам, ту ба ман ҳамин хел рафтор мекунӣ, а? Агар ман намебудам, ин дукони ту уман набуд. Ин идея ки буд? шояд идеяи шумо бошад лекин меҳнату заҳмата дар инҷо ки кашидагӣ ман кашидагӣ шумо ба ин ягон алоқамандие надоред Эй, курнамак! ки гурнамак ба писарат раҳмат гӯй ки аз саҳмияи ин дукон маҳрумат кард дадаҷон илтимос биё да хона равем. Рафте духтарам. Сад ки одамгарӣ шавӣ ту. касе ӯро маҷбур накардааст ӯ худаш пулҳояшро гардонда гирифт ту ҳам қарз мегирӣ инҷо мон Майлаш албатта. Ҳозир. Азиз, падарат ҳамроҳи Ширин наомаданд? Не. Аҷиб. Дер карданд. Бачаам. Замине ки харидем, аз ҷои хуб ба даст омад. Нақс шуд ки туро гӯш кардему харидем. Набошад, пул дар ягон кори беҳуда мерафт. Майлаш. Худатро эҳтиёт кун, бачам. ин муттаҳам боз моро таъна мекунад. Бо эвази ҳамаи некиҳоям ба ман ҳаминтар ҷавоб медиҳад. моро дар пеши мардум шарманда кард. дадаҷон шумо боз чӣ кор карданед? ман ӯро заданӣ нестам. ина бародар нигоҳ кун акай зафар қарздор айруған қарздор гӯш кун номард. ман дигар поямро ба дари мағоза намемонам. ту маро фаҳмидӣ? ман ду пули пӯздагиятро гардода медиҳаму дукони худамро мекушоям. бигузор ҳама донанд. дар баробари ту мағозаро мекушам ки даҳонат боз монад. Ейҷон ту! рафтем духтарам. фақат бо шояд ҳеҷ чиз нагӯӣ. зиқ мешавам. майлаш дада шумо дар бораи кушодани дукон шӯхӣ кардед? Не, албатта. ман ҳоло ба ин абла нишон медиҳам. баъд пулро аз куҷо меёбед? меёбам. ҳоло аз рафтораш пушаймон мешавад. шумо куҷо шудед? ягон чӣ нахаридед? очаҷон мо ба хулосае омадем ки рӯзи якшанбе ҷашн мегирем. модарам хеле хиратманд аст ва аз ҳамаи мо дида бештар ба созиш майл дорад. خاموش بکنم акаҷон мо нақша дорем آخه نقشه داره ما هم آخه شما فهمید این داره نداره آخه خاموش میکنم شما خاموش میکنید ассалому алайкум. салом алейкум Ассалому алейкум. Марҳамат, гиред.
навпухтам. фикр мекунам ки тамоми рӯз чизе нахӯрдед, хаста шудед. Марҳамат. ташаккур, хеле бомаза. баҳс дар бораи чӣ меравад? ӯ мехоҳад балки моро хомӯш кунад. барои чӣ? апаҷон, мо нақша дорем. шавҳари шумо 2 моҳ шудааст ки пули бахш насупоридааст. як шумо нестед. Нимидеҳа пули бахш насупоридааст. охи манро аз кор пеш мекунам. рост мегӯед. ин камбудии мо аст. ҳаракат мекунем ки рӯзҳои наздик пардохт кунем. ташаккур барои фаҳмиш. марҳамат гиред, ин барои шумо. ташаккур ки мефаҳмед. хуш омадед. саломат бошед. мо ку пули барқро як тараф гирифта мондем. ту пардохт накардӣ? ту чӣ гулдони арӯз модро фомӯш кардид? магар ӯ ба ин арзанда буд? ба ҳар ҳол ба ҳама маъқул шуд. салом алейкум. гир шед. ин азизи мо бепарво аст. фикраш фақат ба мошинаш. як бор намепурсад ягон чӣ лозим аст ё не. падарам дар мавриди азиз ҳақ аст, вале танҳо ӯро айбдор кардан мумкин нест. аз даврони кӯдакӣ волидон фарзанди деринтизорашонро аз ҳад муҳофизат мекарданд ва ӯро бо кори сахт озор намедоданд. ҳамеша ба ҷои ӯ тасмим мегирифтанд. дар натиҷа эҳсоси масъулияти бародарам коҳиш ёфт ва ғайр аз муҳоҷират ба амрико ҳадафи дигаре дар зиндагиаш вуҷуд надорад. азиз боре кор ёфт, ки барояш хеле маъқул буд. барои пардохти ҷарима ва ҷуброни моликият падарам маҷбур шуд, ки пулашро аз мағоза гирифта, саҳмияшро аз даст диҳад. салому алейкум. шумо ба куҷо меравед? биёед мебарам. бачаҷон, шумо поин меравед? бале. моин мебаред? шумо меравед? рафтем набиштед. бачаҷон, роҳро нигоҳ кунед. мерем?
بیا میشینیم. салом ака қурғат хуб аст соз мешавад боз борон нагу ин ҳаво ба дилам зад зудтар ба ватан бармегаштам ҷоят хуб аст инҷо омада чӣ кор мекунӣ азиз ба мағозачӣ чӣ шуд кадом мағозачӣ акай карим мегӯянд дадам бо ӯ ҷанҷол кардааст намедонам ман навакак бо ӯ вохӯрдам ба фикрам ҳамаш хуб аст кӣ гуфт ки аз шиносоям эҳа ака мо дар ҳамин ҷо бехабару то аз ҳамон лави дунё аз ҳама чӣ бохабар дурӯғ мегӯянд шиносо хайр майлаш бигзор дурӯғ бошад ба хона ки расидӣ ба ман занг зан намедонам барои чӣ ба ман ҷавоб намедиҳанд хайр ман вақтам кам аст падару модарам азизро дида кӯшиш карданд ки дар тарбияи Фаррух ба ин хатогиҳо роҳ надиҳанд. нисбат ба Азиз, Фаррух барвақттар мустақил шуд. эло сафарот бифатан дар хондан касб корот баракат эло бо сари баланд баргард писарам ӯ дар хориҷ аз кишвар машғул ба таҳсил ва кор аст. Фаррух худаш пули таҳсилашро кор мекунад ва ба падару модарам ҳам мефиристад. ҳатто ба наздикӣ мо аз пули ӯ як қитъаи замин ҳам харидем. ҳоло мебинед ин замин барои мо лозим мешавад мо дар он ҷо боғ бунёд мекунем рост мегӯӣ бачаам майраш раҳмат бале учаҷон хуб учаҷон ҳоло бадтар занг мезанам хуб здравствуйте Здравствуйте. Чем могу помочь? Знаете, у нас теневая часть дома, и нам бы хотелось какие-то растения посмотреть, кому не нужно много света. Ага. Знаете, у нас есть замиокулкас. Куда? Вот. Замиокулкас. Много света не нужно. И очень хорошие, живые такие. Здорово. И еще другие варианты у нас. О, отлично, давайте посмотрим. Давайте. раҳмат. зодирӯз муборак. зодрӯз муборак. сол то сол шумораи соҳибкорони муваффақи ватанӣ зиёд шуда истодааст. нуқтаҳои савдои хурду бузург дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ба мизоҷон дар сатҳи баланд хизматрасонӣ мекунанд. аз назари мутахассисон соли ҷорӣ имкониятҳои васеъ барои рушди соҳибкорӣ фароҳам овардааст. ин буд хабарҳои иқтисодии мо дар ин соат. то барномаҳои оянда. ширин аллакай медонад ман ба хулоса омадам ки мо бояд тиҷоратро сар кунем мо дукони худамонро мекушоем пул аз куҷо мегирем шумо дар ин бора умуман фикр накунед ман худам онро ҳал мекунам беҳуда акай зафару ранҷондӣ ба ӯ ба хубӣ бояд гап мезадӣ акнун ӯ маҷбур мешавад ки аз раҳи дур харид кунад пагоҳ наздаш рав бахшиш пурс чаро мо бояд
маҳз мағоза кушоем. кайҳо ин корро дар наша доштам. аҷиб, ман намедонистам. оё ту хароҷотҳои ояндаро фикр накардӣ? ҳозир вақти мағозакушоӣ аст? кадом хароҷот? азизро мо бояд ҳарчи зудтар хонадор кунем. ширин ба донишгоҳ дохил мешавад. ба ҳамаи ин кор пул ҷамъ кардан дар кор. ба мо хароҷотҳои иловагӣ чӣ дар кор? ин дафъа муваффақ мешавем ва барои ҳамаи пул кор мекунем. ту тасаввур мекунӣ ки барои ба роҳ мондани савдо вақт лозим аст. пул ҳам надорӣ, ту ба чӣ умедӣ? бубин чӣ қадар одамони оддӣ мағоза мекушоянд, пул кор мекунанд. нахуд ман натавонам. метавонӣ, албатта метавонӣ, вале ин кор таваккалӣ нест. пешакӣ ҳамаро ба нақша гирифтан лозим. аз ҳама муҳим пул аст. ба фикрам дар ин кор саросима шудан дар кор нест. воҳима накун. майлаш мебинем. карим наход зафар дӯкони худаша мекушода бошада. оқибаташ ба хайр бошад. ки зафар чӣ магар шуморо намедонед? сафсата мегӯяд ба ғайр аз ваъдабозӣ дигар аз дасташ ягон кор намеояд. шумо киро мегӯед? ки сафсата мегӯяд? ки ту мегӯӣ зафар. зафар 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 бедор шав. ягон хоби бад дидӣ? хез об нӯш. об нӯш.